Ассалому алейкум Шервон. Алейкум салом Камила. Чӣ қадр шумо? Соз наст акаҷон? Зур, шумо чӣ хайр? На, шукр. Як савол дорам барои шумо. Гӯш дорам? Оид ба навигарӣ дар барномаи Алиф ягон маълумот медодед барои мо? Албатта. Хоб, навигарӣ мо ном дорад таҳлили молия. Ба воситаи ин имконият мизоҷи мо метавонад даромад ва хароҷоти худро хубтар ва беҳтар идора кунад. На танҳо идора кунад, бубинад. Масалан, фарз мекунем дар моҳи феврал мизоҷ мехоҳад бифаҳмад ки чанд фоизи даромади худро ӯ ба ошхонаву ба кафеҳо сарф кардааст ва чанд фоиз дигарашро ба фарз мекунем хароҷотҳои коммуналӣ. Ба воситаи ин имконият ӯ метавонад ин корро бемалол кунад. Саволи дуввум. Сохтани ин имконият аз чӣ пайдо шуд? Мисли Ньютон боли сари шумо себ афтид? Себ нафтид, вале фикр афтид. Вақте ки мо бо ҳамкорон якҷоя нишаста фикр кардем ки дар ин барномаи Алиф чӣ намерасад? Аз як ҷиҳат ҳама чӣ дорад. Корти салом, дигар функсияҳои дар корӣ. О, чӣ намерасад? Чӣ намерасад? Саволи хуб, Камила, саволи хуб. Вақте ки мо бозорро таҳлил кардем, ба хулосае омадем ки ба мизоҷи мо имконияте намерасад то ин ки хароҷоту даромади худро бубинад, ки чанд фоизи пулаш ба ошхона меравад, чанд фоизаш ба хонааш меравад ва чанд фоизаш ба киссаи занаш. Як саволи дигар. Бале. Барои дидан ба куҷои барнома дароему чиро пахш кунам? Ман ба шумо нишон медиҳам, Камила. Хуб, вақте ки мо ба барномаи Алиф медароем, ба қисмати таърих медароем. Баъд аз он аз тарафи дасти рост дар боло аломати диаграммаро мебинем. Вақте ки дар омадем, аллакай экрани таҳлили молия ба мо нишон дода мешавад. Ва аз тарафи дасти чап мо хароҷотҳоро дида метавонем, аз тарафи дасти рост даромадҳоямонро. Агар хоҳем ки масалан фаҳмем ки дар моҳи январ ё ин ки декабри соли гузашта мо чӣ қадар пул сарф кардаги будем, марҳамат, интихоб мекунед рӯзҳои даркориро ва хароҷоти шумо пайдо мешавад. Хуб, агар хоҳем ки бифаҳмем ки аз кадом кортамон чӣ қадар пул сарф шудааст, метавонем ба ин қисмат гузарем ва марҳамат, интихоб мекунем корти визаямонро ё ин ки ҳамёни Алифамонро ва мефаҳмем ки чӣ қадар пул аз ин ҳамён ё аз ин корт сарф шудааст. Ва ғайр аз ин мо дорем категорияҳо. Вақте ки ба категорияҳо медорем, инчунин мо дарк карда метавонем ки чӣ қадар фоизи пуламон ба масалан таҳсил рафтааст, чӣ қадараш ба хайрия ва чӣ қадараш ба хизматрасониҳо. Беҳтарин. Як дарди дили сахт дорам. Агар ин дар барномаи ҳамсоям набарояд, ман чӣ мегӯм? Камилахон, ба ҳамсоятон гӯед ки ба Google Play ё ин ки App Store дар омада барномаи худро нав кунанд ва ин имконият пайдо мешавад. Ҳамсоё. Рамат.